дини ислом чигуна пайдо шуд? Мусалмонон тақрибан 7/1 аҳолии кураи заминро ташкил медиҳанд. Асосгузори ислом Муҳаммад аст, ки мусалмонон ӯро пайғамбари бузургтарин меҳисобанд. Муҳаммад соли 570 дар Макка зода шудааст. ӯ штурбон буд, сипас занеро ба ҳамсарӣ гирифта бо хонадор шуд ва баъд аз чанд муддате ба савдогарӣ шурӯъ намуд. Ва инак ӯ дар ғори кӯҳи Гира, ки ба он ҷо барои дуогирӣ мерафт, овози баландеро шунид. ӯ ғорро тарк кард, зеро барои ақлу ҳушаш хавф дошт, аммо боз овозро шунид. ӯ ба боло нигариста фариштаеро дид, ки ба ӯ гуфт: «Эй Муҳаммад, ту фиристодаи Аллоҳ ҳастӣ?» «Ман бошам, Ҷабраил ҳастам». Аммо Муҳаммад боз ҳам шубҳа дошт. Дертар ӯ боз як даъвате гирифт ва итоат намуд. Вазифаи ӯ чун фиристодаи Худо аз он иборат буд, ки дар байни халқи худ, ки будҳоро парастиш мекард, як худоиро эълон намояд. ӯ аз Худо ваҳйҳои нав гирифт, ки мувофиқи он ӯ давомдиҳандаи комилҳуқуқии пайғамбарон Нуҳ, Иброҳим, Мусо ва Исо аст. ӯ гуфт, ки охирин пайғамбар ба ҷаҳон мебошад. дар аввал Муҳаммад ба мухолифат ва таъқибот дучор шуд. Соли 622 ӯ маҷбур шуд Маккаро тарк кунад ва 20 сентябр ба гурӯҳи 150 нафар ҷонибдоронаш ба Ятриб омад. Тақвими мусулмонӣ аз ҳамин вақт сар мешавад. дертар ба шарофати 8 сол дар он ҷо будани Муҳаммад шаҳр Мадинатуннабӣ, яъне шаҳри пайғамбар номида шуд. ҳангоме ки Муҳаммад 60-сола буд, мусулмонон ба роҳбарии ӯ Маккаро тобеъ намуданд. сипас қисми зиёди дигари Арабистонро ба даст дароварданд. дар ин маҳалҳо ислом устувор шуд. баъди 2 сол пайғамбари ислом вафот кард. принсиби муносибат бо душманони Аллоҳ нишон дода шуда буд. онҳо бояд нобуд карда шаванд. ислом берун аз ҳудуди Арабистон паҳн шуд. соли 636 Урушалим забт карда шуд. дар соли 715 империяи он аз ҳудуди Хитой то уқёнуси Атлантик тӯл мекашид. ислом яке аз динҳои ҷаҳонӣ шуд. салом бародарону хоҳарон, агар клип маъқул шуда бошад, подписатсия ҳаракати лайк фаромӯш накунед. агар подписатсия ҳаракати лайк монед, айнои ман ба шумо пешакӣ раҳмат.